ассалому алайкум бинандагони гиромии мухлисони барномаи лазиз бо отахони аловуддин. имрӯз дар барномаи лазиз ҳунарманди бисёрам дӯстдоштании бонуи ҳунар маҳбуби дили мо Мавлона Наҷмиддинова, хуш омадед ба барномаи лазиз. саломат бошед. Миннатдор ҳастем аз шумо ки даъвати моро пазируфтед. азизам, куҷо ҳам мешудам, албатта ки бояд қабул мекардаму меомадам. имрӯз чӣ хӯрок омода мекунем ҳамроҳи шумо? имрӯз яъне хӯроки мо, яъне хӯроки дар буғ пухта шуда бо маҳсулоти гӯштӣ, яъне дар буғ омода мекунем? албатта, ва сабзавоти ватанӣ. Медонед сабзавоти ватании мо, яъне химикаташ, маҳсулоти кимиёиш хеле кам аст. ҳатто гуфтан мумкин ки тамоман надорад. Барои ҳамин дар хонаам истифода мебарам ва кӯшиш мекунам ҳар куҷо агар мана ҳамчун ошпаз даъват кунанд, ҳатман дар буғ омода мекунам ва аз маҳсулоти ватанӣ. ин сири ҳамун то ҳол ҳамун хел бардам будани шумо аст, хӯрокҳои буғӣ истеъмол кардан. Чиқадар машқ кардам инҷа. Пеш аз барнома, бале, манам дидаму дуруст. яъне ин ҳама таъсири ҳамин фоидаи ҳамин маҳсулотҳои ватанӣ ва албатта меваҳои тару тозаи ватан. Хуб, ба мо чӣ лозим мешавад барои хӯрок? ба мо албатта ки гӯшт, равғани гӯшт, равған, баъдан аз аввал равғани гӯшт, пиёз, помидор, боқлаҷон, лиму, каду, ҳар чизе ки ҳаст ҳаминҷа ҳамаша истифода мебарем. ҳам дар хӯрок истифода мебарем ва ҳам барои хӯришам. ин қаймоқ, ин қаймоқ, майонез, ино барои тухм ҳамроҳ кардан. ва дар ин ҷо ман мебинам равғани зайтун. ина барои хӯриш истифода мебарем ва хӯрдани равғани зайтун хеле яъне фоидаовар аст барои ҳар як инсон. биёед акнун оғоз кунем. пеш аз тайёр намудан аввал бояд ҳатман дастҳоя шустан лозим. албатта новобаста аз оне ки мо ҳама маҳсулотҳоя инҷа тоза кардем, шустем, дар баробари маҳсулотҳоя шустан, яъне дастҳоя шустем. он фарқ надорад ки масалан дастпӯш мепӯшед ё намепӯшед, ҳатман бояд дастҳомона шӯед, чӣ дар хона бошем, чӣ дар дигар ҷо бошем. бале, барои ки ино ба он қадар боварӣ нест. мабуда ягон ҷо суроғ мешаваду ҳар гуна ҳамин микробҳо метавонад. ҳар лаҳза бояд ки чӣ дар хона, чӣ дар хӯргоҳ бояд ки шӯед. риоя накардани гигиенаи дурусти даст, яъне тоза нигоҳ надоштани дастон метавонад ба бемориҳои дарунравӣ оварда расонад, махсусан бемории диарея, ки ба саломатии инсон, махсусан кӯдакон зарари зиёд дорад. сараввал яъне дег ҳозир аллакай пай Мавлона медонам ки дар куҷо, бале, дег дар куҷо буд? дар гиронда наметавонам. хуб, ана мо сабаби даъват намудани шумо дар он аст ки ҳамун хӯрокҳои бисёр ҳам болаззат омода мекунед ва мо ҳамчунин тамошобинони мо аллакай медонанд ки бисёр чӣ гунаанд хӯрокҳои шумо, маъзаи онҳо аллакай аз он тарафи экран фаҳмидам, барое ки тайёр накарда аллакай бӯяш рафт, маъзааша ҳис мекунам. биё зиёд гап назанем, биё гап мезанему кор мекунем. бале, ана яъне сараввал, гӯшт мумкин ин тараф биёрама? бале, чили ки ҳаминҷа барои ман хеле писанд омад. тахтача корд ба ман лозим. ҳозир тахтача якташ ба шумо ва якташ барои ман. имрӯз ман ба шумо кӯмак мерасонам ва мо дар ин ҷо кор дорем. кадом намудаш ба шумо муфид аст? дорем калонтар, дорем боз майдатар, боз дорем боз хурдакаки майдаки ва монанди хӯрам. ана азизам, аввал равғана мегирем. хуб, равған равғана мебурем. медонед ки бояд вай равған, ин равған не, яъне хӯроки дар буғ тайёр мешавад. истифодаи равғанҳои растанӣ масалан мо инҷа истифода намебарем ва баъдан бояд донем ки зиёд истеъмоли равғанам хеле зарар дорад. масалан ба худи ман вақте ки хӯрок серавған бошад зардаҷӯш мешавад. бале, фаъолияти имрӯз дар театр чӣ гуна аст? фаъолият дар театр хеле хуб аст.
хуб аст. Чун дар пеш соли нави мелодӣ аст. омодагӣ ба ин ҷашн? Албатта, ҳам дар театру, ҳам дар хонаю, дар ҳама ҷо кор карда истодаем. ҳамон як фазои худаша дорад ин ҷашн, ин соли нав, ҳама сарҷам. гарчанде ман одами масалан сину солам яъне калонтар ҳам бошад, аммо бесаброна ҳамин ида интизор хеле интизор меша. Хеле. бале. фикр мекунам ки аз хурдӣ ҳамин хел ҷашн мегирсед? аз хотираҳо чӣ гуна? аз хурдӣ масалан дар хона вақте ки ба мо падарамон тӯҳфа меовард, ҳатман даруни тӯҳфа мо фақат интизор будем мандарин. мандарин, бале. ман ҳамин чиқадар хел интизор мешудем. фазои соли нав дар ёдам аст аз хурдӣ ки ҳамин хел буд, мандарин буд, ҳамун бу, ҳамун бӯи худаша дораду як кас масалан модарам ба омода кардани салат яъне буд, як кас меравад аз даруни ҳамин хел тафдон мулға мебарад, ҳамин хел ҳама ба ҳар як кор. ту бовар мекунӣ вақте ки ҳамин барои дастархони хона омодагӣ мебинем, бале. то сари дастархон омадани он хӯришо ба фикрам ки ман чикамама ҳам вақти тайёр кардан сер мекунам. бале. гуфтед ки намоиши солинавӣ аллакай тамринҳо сар шудан, оғоз шудан дар театр. ки аст коргардон? коргардон саркоргардони театр Хуршед Мустафоев. албатта. намоиш чӣ ном дорад? намоиш новогодние веселье, хурсандии солинавӣ. солинавӣ ин театри русия аст, ҳам бо забони русия албатта бо забони русия. не бад мешавад ки вақте мактабҳо меравем, яъне аз тарафи роҳбарияти театр ба мо иҷозат доданд ки масалан мактабҳое ки забони русия синфҳои забони русӣ надоранд, намедонанд, баъд куҷое бо забони русию, бо забони яъне модарии худамон ҳамон дар вақти намоиш яъне ҳам тарҷума мекунему, ҳам бозӣ. бале. дар ҳамон вақт? дар ҳамон вақт, албатта. хеле хуб аст. ман хӯрок пухтана фикр мекунам ки зиёд дӯст медоред шумо. хурданашам дӯст медорам азизам. бале. бале. баъд ман бисёр вақте ки дар хона хӯрок тайёр мекунам, ками дар кам мешавад ки аз ҳамон хӯрок ҳамон рӯз худам истеъмол кунам, чун аз бӯяш сер мешавам, аз пухтанаш сер мешавам. ман калонтар реза кардам чи? не мешавад. болои помидор намак пошем барое ки обаш зиёдтар шавад. бале. аз хурдиятон буд? аз хурдӣ мехостед? аз хурдӣ ростиш ман аслан миллион бор ба фикрам гуфтам, бозам мегӯм ки меҳри санъата дар дили ман шодравон Муқаддас Набиева ҷо кардан. аз хурдӣ хеле дӯсташ медоштам ва дар хурдсолӣ худамам Муқаддас Набиева мекардам, сурудоша мехондам. тамошобинои ман дар хона зиёд буданд? албатта, яъне бародарам Файзиддин, Майрам, Зайнаб, Давлатбӣ, Иқболбӣ, ҳама яъне аппаҳому акаю хоҳару додарам ҳама тамошобини ман буданд, ҳамон вақт мухлиси ман буданд. дуруст. ин ҳамо аввалин тамошобино хонавода аст? албатта. минтар. бале. мардуми мо хӯрокҳои серавғанро бисёр дӯст медоранд, аммо аксар вақт оид ба оқибатҳои он ба саломатӣ кам фикр мекунанд. барномаи ҷаҳонии озуқавории Созмони милали муттаҳид таъкид менамояд ки аз меъёр зиёд истифода бурдани равған метавонад боиси ҷамъшавии чарбӯи хатарнок дар бадани инсон шавад, махсусан дар бадани кӯдакон. он ҳатто метавонад ки ба бемориҳои дилу саратон оварда расонад. аз ин рӯ хеле муҳим аст ки мо равғанро аз рӯи меъёр истифода барем, яъне 2 қошуқи калон барои як шахс дар як шабона рӯз. мехостам пурсам ин сол барои шумо чӣ гуна сол буд? аслан отақонҷон медонед ҳар сол яъне ман ҳамин қадар одами шукргузор ҳастам ки ҳар сол барои ман хуб аст. медонам ки ҳар сол вақте ки рафтан мегирад сину соли одамӣ меравад, аммо чӣ кор кунам, тақозои зиндагӣ ҳамин аст. яъне тавлид ин худ ҳаёти марг аст. яъне ки тавлид мешавем барои чӣ?
барои истиқболи марг азизам. Бале, баргаштам. Дуруст. Кадуҷонаки ман. Кадуҷонаки ман. Кадуро пуст мекунем ё ки ҳамин хел? Ҳамин хел азизам. Дуруст. Хуб. Мо шуморо мешиносем ҳамчун як зане ки бисёр ҳам шух аст, бисёр ҳам ҳамин хел серҳаракат аст ва дар бисёр нақшҳои чӣ хел гӯем? Мисол фақат нагӯед нақшҳои бад. Не, нақшҳои бад нею, нақшҳое ки дар он ҷо умуман шумо дигар нафара бозӣ мекунед. Умуман ки ба шумо аслан медонед, фаҳмидам. Ване аз ина бинед ки чӣ қадр дило наздик аст. аз ними гапатон ман шумо дарк мекунам ки шумо чӣ мехоҳед. яъне чӣ пурсидан мехоҳед. аслан дар зиндагӣ хеле дӯст медорам ки якранг набошам. яъне дар саҳна якранг набошам. Якранг бозӣ накунам ва ина ман рӯи рост ҳама ҳамкоробам гуфтам, ҳама ёру рафиқо дӯсто ҳама медонам. яъне ман кӯшиш мекунам ки ман аз дигаро фарқ кунам. ман намегӯям ки ман яъне ҳунарам аз дигаро боло аст, аммо кӯшиш мекунам ки аз дигаро фарқ кунам. Якранг буданро яъне ба шумо маъқул нест? Албатта писандам нест. Бале. барои ҳамин дар ҳар нақш масалан кӯшиш мекунам дар куҷои масалан чашмама олус мекунам, дар куҷои масалан мелангам, дар куҷои қоматама хам мекунам, дар куҷои дигар овозама дигар мекунам. ҳатто дар ҳамин намоиши мастер Маргарита унҷа нақши ман яъне нақши Азазела коргардон ҳамин хел кардааст ки яъне Азазела як тарафаш мард ва як тарафаш зан аст. яъне вақте ки тарафи мардам кор мекунад ҳамроҳи тамошобин овозама марғуладор мекунам, яъне ҳадди ақал камакак монанд бошад. вақте ки тарафи занам кор мекунад овозама занона маҳин карда гап мезанам. яъне душвор буд? Чӣ хел буд? албатта ҳама кор душвории худаша дорад ҷонам. яъне ҳамин мастер Маргарита мо 9 моҳ кор кардем. 9 моҳ яъне ба монанди ҳам тавлиди фарзанд дар батни модар 9 моҳ меистад. мо ҳам ҳамина 9 моҳ кор кардем ки ҳам бисёр тамошобино хеле масалан хеле зиёди тамошобин паси дармон масалан имконият набуд ки тамошо чипта кунанд. Харидану барои гирифтани чипта албатта худо кунад ки ҳама театрҳо яъне медонед чи ин ҳамин қадар як илҳоми рӯҳияи ҳунарманда баланд мекунад ки ина фақат ҳис кардан дар кор. Дуруст. боз медонам сафарҳо доштед ба берун аз ҷумҳурӣ. албатта худо кунад ки ҳама ҳунармандо сафар дошта бошанд, барое ки ин сафар ба ҳар як ҳунарманд як рӯҳияи тоза, як илҳоми дигар мебахшад, хотираҳои хуб мемонад ва албатта ҳунари дигар ҳунармандоя мебинӣ кадомеш писандат меояд, кадоми дигараша қабул надорӣ ва мегӯӣ ки не ҳунармандои тоҷик болотару волотар меистанд аз ино. дуруст. ба ҷумҳурии исломии Эрон сафар доштем? бале, ба Эрон сафар доштем. дар он ҷо ягон фестивал чӣ буд? рӯзҳои фарҳангии Тоҷикистон дар ҷумҳурии исломии Эрон. яъне мо унҷа яъне ману Абдукарим бо филми масалан филми роҳ ва филми муаллима бурдем. онам бошад яъне бо дастгирӣ ва бо як сухан кардани акай Носир Саидов ки худашон натавонистанд коргардони ҳардуи филмҳо муаллим албатта ҳам муаллим ҳам филми роҳ худашон ки рафта натавонистанд корашон зиёд буд ва худашон пешниҳод карданд ки ҳамин ду ҳунарманд нақши асосӣ дорад. якеаш филми муаллима муаррифӣ кунад, дуюмаш масалан филми роҳа, чун унҷа дар Теҳрон намоиш буд, дар Табриз намоиш буд, дар Шероз. бале, ва ман Табриз рафтам, дар Теҳрон нишон додем, баъдан Табриз рафтем, яъне як гурӯҳ Табриз рафтем, як гурӯҳи дигар Шероз. ман Табриз рафтам бо филми муаллим, бо филми роҳ. Абдукарим Машрабов Шероз рафтам бо филми муаллим.
اون نفرایی که آمدن خیلی مثلا پسندیدن، خیلی قبول کردن. حتی یک واخوری به مانند کنفرانس یک واخوری بود که اونجا مثلا گفتن که هنرمندا شما سخن میکنید برای که ویش زیادتر شود. گفتن اونجا هنرمندا شما درباره فیلم ها یک کمک معلومات میدهید و البته من اینجا چون سفر حق داد و خیلی دوست میدارم، یعنی برادر میشمارم برای خودم و نزدشان رفتم گفتم اکای سفر همین خیلی یک خدمتی برادرانه، من باید اونجا معرفی کنم فیلمی راه. یعنی این مؤلفی فیلمنامه همون خودی استاد سفر حقداد. و درباره مثلا کاری کارگردان گفتن، اصلا درباره خودشان این مرد یگان چیز هم ننوشتن. درباره کاری کارگردان گفتن که چخیل با مثلا هنرمندای ایرانی و کار کردن، دعوت کردن و چخیل مثلا فیلمو رفتن در جشنواره ها شرکت ورزیدن. کمک نمک میکنیم زیاد گپ زدم. نه با فکرم که همین خیلی مهمونی سرجوغ دوست میداری، خودت راحت میکنی، لا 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 گوش میکنی. بله این خوب است. این چی است؟ این زردچوبه کورکوما یعنی اصلا میدونی اینا باید من پیشتر وای میکردم اما هیچ گم نیم. این در بوق نمیشه تکشی نمیشه. اما که زیاد گپ زدم فراموش کردم. این قدر فایده دارد که بعد امین وای همه محصولاتی که اینجا داخته میدونید همه این یعنی هر کدامش ویتامین خودش دارد. هر کدوم در هر کدامش یعنی وقتی که هر کجا دعوت میکنن من پیش از آمده هم صحبت شدن با اون نفری که منو دعوت کرده است. صد شکر که اینترنت هست. بله. اینترنت می درایم مثلا میبینم درباره‌اش میخونم معلومات میگیرم حداقل یک کمک تیار شده میبینم. اکنون بینندگان گرامی میگذاریم به قسم آماده کردن خورش. کپوست. خوب. کپوست. کرم. مایده ریزه میکنیم. اینا من در اینجا میگذارم. بله. من بینم. انا شما میدونید چیکار کنید؟ خوب. ترک تراشک داریم؟ بله داریم. انا گیره دو عزیزم. گیرمو. سبزی گیرید. سبزی را گرفتم. سبزی مایده از ترک تراشک یک وقت دیگه دیدم نقل کرده گیردم همسایه میبیاد خونم کلینش نه کلین کردن از دهات بیا کار میکنیم گپ میزنیم. بله. از دهات نه کلین کردن و بعد که درم تق شد در کو شده بگو همین خیلی گپ میزنه نه سلام نه علیک از ترک تراشکی کنه کلونش عزیزم. کلونش. اتیارکتانته گفتم چخیلی فیگور نی روستک چخیلی اتیارکتانته گفتم چخیلی فیگور نی چخیلی شدیم گفتم که اتیارکتانته گفتم مایلی بعد رفتم امو وای که بانکایی که ما در خونه مردینه نباشد همه اسبابای روزگار هست. بعد گرفتم و آوردم گفتم نگاه که کدومش اینش نه اینش گفتم فیگور نی اینش روستک اینش برای امون کراوات و برای کشوده. بعد همین خیلی نگاه کرد و گویا که من دیوانه باشم. همین خیلی یک حیرت آور نگاه کرد کوفه اینا رو نه کدو تراشک تونته باجای اتیورکا منی ابله هم براو اتیورکا کو اینشا وایشا اینشا یعنی خیلی حدیثوار هستن. فرزندو هستن یگون نفری که مثل
ҳунарманд шуданд, мехоҳанд дар театр, дар синемо ба ҳамин дунё ворид шаванд? яъне пеш духтарчаҳом ҳар сешам барномаҳои телевизионӣ вай буд. Қурбон Ҳомид аз театри Аҳорун. яъне як филми телевизионии тақдир гирифта буд ки унҷа ман худам ҳамроҳи шодравон акаи Назирмат зану шавҳара бозӣ мекардем ва фарзандомона бозӣ мекарданд. яъне ҳар сеашам хурд будан нақш офариданд. баъдан ҳамроҳи ҳамин акаи Музаффар ки дар ҳамин телевизиони Сафина кор мекунад, дар якчанд реклама масалан фарзандом ҳамроҳам бозӣ карданд вақте ки хурд буданд. яъне ки шавқ ҳаст, меҳр дорад. яъне ки он чизе ки дар рагу пайванди ман ҳаст, фикр мекунам ки ирси ба фарзандомам гузаштааст. ҳама фикр мекунам дар оила ҳамин хел серҳаракату дар ҳама вақт дар ҷунбиш аст, ҳамин хел зиндадилу шухтабиату. албатта. ва духтараки хурдӣ яъне дар коллеҷи рассомӣ мехонад. фикр мекунам ки инам ҳамон аз шумо гузаштааст ҳамин хел. албатта. ва филме ки Муҳаммадраби Исмоилов гирифтанд ба ҳамин наздикии се хоҳаракон, унҷа як нақши эпизодиам нақшофарӣ кард ҳамроҳи худам. бале худам ҳам нақши эпизодӣ, духтарчаам ҳам нақши эпизодӣ. яъне ҳаст. бале ин хуб. ана ҳозир сабзиро ман ҳам қариб ки тамом кардем. чӣ барои шумо кӯмак мерасонад пеш аз масалан ба саҳна баромадан? яъне ҳамон ҳолата ёфтан. барои масалан ҳолата ёфтан то ҳолата ёфтан то ба саҳна баромадан, яъне аз ҳунарманд хеле кори зиёд талаб мекунад саҳна ва барое ки ҳар як образам инаш аз дигараш фарқ дошта бошад, бисёр вақт ман тариқи нақлиёти ҷамъиятӣ зиёд, яъне троллейбус, автобус ва ҳатто як бор як духтарак ду-се нафар буданд, баъд якеаш гуфт ки ҳамун актриса. Ин дуюмаш баш ҳамихе нигоҳ кард, гуфт актриса бошад чӣ троллейбус қатъ меравад? гӯё ки дар хориҷа зиндагӣ мекарда бошад. баъд гуфтам ман барои ҳамин шумои бетарбияра дар намоишҳо дар тариқи телевизион нишон додан, барои ҳамин гуфтам тариқи яъне нақлиёти ҷамъиятӣ меравам. ва албатта ҳар як нақшама ман аз мардум мегирам. аз мардум? албатта. ба худо ки ин рост аст. ҳар як нақшам аз мардум аст. яъне мебинам хислати одамоя, гапзанишона, тарзи нишастаншона, фикр карданшона, ҳамаша аз мардум мегирам. масалан ҳамаи ина ман тавлид карда наметавонам. албатта ин ҳама бо кӯмаки мардум аст ва барои чӣ зиёд кӯшиш мекунам ки ҳамун нақшҳои бозӣ кардам, нақшҳои офаридам ба дилу дидаи мардум писанд шаванд, чун аз мардум ки гирифтам бояд ки ба мардум баргардонам. албатта. дуруст. боз имсол сафар доштед ба ҳамсояи мо, ҷумҳурии ҳамсояи мо Ӯзбекистон. албатта. дар он ҷо дар фестивали хато накунам роҳи абрешӣ, фестивали кино. фестивали кино. албатта. яъне унҷа филми роҳ. бозам филми роҳ. худо кунад ки сафарҳо зиёд бошанд. албатта. чунки ин бисёр чӣ ҳастам барои албатта вақте меравӣ мебинӣ тамоман як дунёи дигар аст. ба ҷумҳурии Ӯзбекистон дар он ҷо бо бисёр ҳамон ситораҳои кинои дунёи зиёд, масалан ситораҳои аслан аз масалан Ҳиндустон, баъд ҳунарманде ки тамоми мардум дӯсташ медорад, Люк Бессон онҷо буданд, аммо ҳамин қадар хислати намедонам барои чӣ, яъне шарм медорам равам пурсам ки
мумкин ҳамроҳтон расм гирифтам. Намедонам барои чӣ. хеле зиёд буданд, яъне нигоҳ мекунӣ, чашмакодам хеле ба монанди шафтолу нигоҳ мекунӣ. чӣ орзуе буд ки шумо аз хурдӣ доштед ё ин ки аз давраи ҷавониятон доштед ва ба ҳамон орзу расидед ва то расидам? Бале. яъне аз хурдӣ орзу доштам, яъне дута касба ман интихоб карда будам. яке ҳунарманд шудан, дигаре духтур шудан. Духтур шудан? Бале. ҳар душам? яъне ҳунарманд, сад шукри худованд, то кадом андоза муваффақ шудам нашудам, ина тамошобину мухлисо медонанд ва фикр мекунам то ба имрӯз кор кардани ман дар кор. аммо духтур нашудам, аммо дар ин соҳа яъне аз удаашам фикр мекунам ки мебарад. яъне вақте ки ба донишгоҳи тиббӣ супурдам, афтидам, баъд ба коллеҷи тиббӣ буд он вақт, училиш мегуфтанд, омӯзишгоҳ супурдам аз мандат. он вақтҳо ҳамин хел буд ки аз рӯи баҳо нигоҳ мекарданд. баъдан рафтам кор кардам, яъне санитарка, фарош дар қарияи боло, дар яъне фарошам шумо кор кардед? албатта дар нуҳум корпуси қарияи боло кор кардам. тур тур баса тур ба як тоша реза кун, инашамон азизам. дар қарияи боло кор кардам ҷонам. ана баъд бисёр ҷо фарош кор кардам. дар нашриёти Ирфон фарош будам. яъне оғози кор аввалин маротиба ба корхона? албатта барои ҳамин вақте ки ҳамин нақша пешкаш мекунанд, яъне роҳрубам будам дар автобазаи академияи наук, дар институти геология. яъне ҳар куҷо падарам кор мекард, унҷа мо фарош будем, унҷа мо роҳруб кор мекардем, яъне афкор мекарданд барои зиндагӣ пеш рафтан. Масалан ба як падарам 8 нафар будемо. дар оила 8 нафар? албатта. барои то ба имрӯз масалан барои ман нақши фарош, нақши роҳруб кор кардан тамоман душвор нест. яъне аз ин бармеояд бинандагони гиромӣ ки Мавлона Наҷмиддинова аз ҳамаи ҳамон зинаҳои ҳамин душвори ҳаёт гузаштаанд. албатта. вале чун аз фарош ва имрӯз то ҳамон ҳунарманди бисёрам шинохта расидан, ин фикр мекунам хеле ҳам заҳмат мехоҳад, ҳам душвор аст. ҳаст ҳамин дар ҳар як ҳунарманд фикр мекунам дар аввали кор ҳаст ба як нафаре ки ту ҳатман пайравӣ мекунӣ. аз шумо ки буд ҳамон? буд ё ин ки не? мекум ки аз хурдӣ масалан Муқаддас Набиева буд. ман фикр мекардам ки яъне ҳунар ҳамаш як аст, чӣ сароянда бошад, масалан чӣ ҳунарманд, чӣ раққос. фикр мекардам ки ҳамаш, масалан агар ки як ҷо рафти хонданӣ, ҳамаи ҳамина бояд донӣ. яъне зиёд кӯшиш мекардам ки ба Муқаддас монанд бошам, хурд будам. аммо вақте ки бузург шудам, омадам, ина бинед хушбахтия бинед ки омадам театри Аҳорун. аз Аҳорун аввалин театре ки хоҳари Муқаддас Набиева, Сабоҳат Қосимова. ва вақте дидам ва вақте ки ҳамон парике ки Муқаддас Набиева мепӯшид дар як намоиш пӯшид, ман чашмом аз косахонаи сарам биромад, гуфтам Муқаддас аст. баъд вақте ки суруд хонд, яъне унҷа намоиш шуда муаллима суруд мехонданд, вақте ки суруд хонд бовар мекунед чӣ қадар ошиқаш шудам ва баъдан яъне дузди ҳунар шудам. нигоҳ мекардам, ҳар ҳунарманда нигоҳ намекардам. ҳамон касое ки писандам буданд, яъне медонистам ки ҳунарманди ба шумо ҳамон як завқу шавқи шуморо баланд мекард.
ҳамун давраи вай ба донишҷӯӣ ба ҳунарманди зур аст, яъне ҳамуна вай мекардам, нигоҳ мекардам ва нигоҳ мекардам муаллимая ки куҷо нигоҳ мекунад, чӣ хел нигоҳ мекунад, барои чӣ нигоҳ мекунад. яъне ҳамин хел ҳар як ҳаракаташа масалан ҳатто буд саҳнаҳое ки муаллима ритми ҳама ба дохил намешуданд. яъне ҳамун дохил нашудану ҳамун ритма аз худ накарданшон аз ҳама зур буд, аз ҳама боло буд ҳунараш. ва то ба имрӯз дар ҳама ҷо яъне вақте ки мепурсанд мегӯм ҳунарманди рақами яки ҷумҳурии Тоҷикистон Сабоҳат Қосимова. ки фарқият дошта на ҳамун хела, яъне хела то ба имрӯз муаллима, яъне муаллима бозӣ намекарданд, муаллима зиндагӣ мекунанд, то ба имрӯз зиндагӣ мекунанд дар саҳна. бо коргардонҳои берун аз ҷумҳурӣ фаъолият кардаед? Чандин мартиба? яъне дар Фаронса вақте ки будам, албатта бо коргардони фаронсавӣ Доминик ҳамкорӣ кардам. яъне на танҳо ман ҳунармандои театри мо якчанд нафаре ки рафта будему намоиш бурда будем, яъне бо ҳар коргардон, аммо коргардоне ки ман ҳамроҳаш кор кардам Доминик. дар Лондон бо Пол Харман коргардони театр яъне ҳамкорӣ кардам. фазои он ҷо чӣ хел аст назар ба мо? яъне фазои театриш хеле хуб аст. аз кадом лиҳоз? аз лиҳозе ки тамошобин яъне театри ба монанди мо масалан театри алоҳида, труппаи алоҳида надорад. уно надоранд. театрошон хеле зиёд аст. яъне театрҳои хусусӣ ҳатто даруни хона масалан ошонаи якум театр кардагӣ ё ошонаи дуюма театр кардагӣ. хел театрҳои хусусӣ ҳастанд? театрҳои хусусӣ аст ва ҳунармандоя даъват мекунанд, ҳунармандо чӣ хел мегӯянд сборная команда. яъне аз ҳамаи театрҳо даъват мекунанд, намоиша мемонанд, бо пароканда мешанд. яъне пароканда ба итмом расидани кор нест. яъне боз ҳамкориҳошон ҳамин хел аст. яъне як ҳунарманд метавонад дар чанд театр кор кунад ва фазои театриш аз кадом лиҳоз хуб буданаша ки тамошобин ҳар театр тамошобини худаша дорад. ҳар театр чӣ хусусӣ аст, масалан чӣ театри давлатишон бошад. маст дар Лондон, яъне дар шаҳри масалан Ливерпул, дар худи Англия, дар Дерхам будем, дар се шаҳр масалан вай буданд. зиёд буданд? хеле зиёд буданд. хуб бинандагони гиромӣ, акнун биёед хӯрока бинем ки омода шудааст ё не? як бор биё бин, ман метарсам. барои чӣ? биё маро метараф кунам. бе вай вай нигоҳ накун, нигоҳ накун. чӣ хел боши бамаза. чӣ хел одам ба худаш ҳамин хел як чӣ дорад, магнит. бале
хуб бинандагони гиромӣ, акнун мо хӯрока омода намудем. Хӯрока дар табақ бардоштем. хӯриши бисёр ҳам бомазза ки мехоҳам зудтар ҳамон вақти чашиданам шавад. ҳамроҳи мо бошед. Акнун мечашему, баҳо медиҳем ҳунари апаи Мавлонора. Хуб, бо телевизиони Сафина бинем. гиред, марҳамат, шумо аввал кани не биё аввал худакадотахон ҷоном шавӣ. хуб, майлаш, ман камакак мегирам аз кадуе ки шумо бале чхе хуб зур ва камакак наин бахлаҷон. инам соусам бояд ҳамроҳи хӯрок. хоҳӣ марҳамат, нахоҳӣ не? Ман мехоҳам. ман ҳар чизе ки ҳаст бояд хӯрам, да? Бале. ҳамаша худмон мехӯрем? Бале, бале. Ба ҳеҷ кас намемонем. Каду. Оҳ, кадуҷон. Гӯшт. дастакон ба мазза буда? бисёр болаззат, бисёр бомазза, бисёр таъми хуб ва як ҳамон хӯришам ба инсон як ҳамин чӣ мегӯям таровати тоза мебахшад. Да, як инсон ҳамин ба қавли рӯзҳо чӣ хеле мегӯям, чӣ хеле ки гуфтем, як илҳоми тозаву ҳамин хеле мебахшад. яъне инсонро ҳамин хеле мекунад ки аслан вақте ки ғизо бомазза бошад, вақте ки ғизо яъне ҳамаша дар назар дорам, чӣ хӯриш бошад, чӣ хӯроки гарм бошад, вақте ки одам мехӯраду ҳамон ҷисм роҳат мекунад, бадан роҳат мекунад, яъне бозам бештар зиндагия дӯст медорӣ, боз бештар кӯшиш мекунӣ ки масалан ҳаракатат дар зиндагӣ, меҳнатат дар зиндагӣ зиёд бошад ва ҳамин хел маҳсулота зиёд хона овардан гирӣ, яъне ҳамсарат, духтарат, намедонам, ҳар нафаре бошад барот тайёр кунаду ҳамроҳ нишаста хӯред. Бале, дастони шумо дардро набинад. Саломат бошед. Саломат бошед шумо ҳам, ки миннатдор ҳастем. Аз номи тамоми аҳли кормандони телевизиони Сафина миннатдори хешро ба шумо баён мекунем, ки асос ҳамин даъвати моро пазируфтеду омадед ба барномаи лазиз. Бисёр ҳам хӯроки бомазза, хӯриши болаззат. Чӣ таманниёт доред барои бинандагони телевизиони Сафина? таманниётам барои тамоми бинандагони телевизиони Сафина, барои тамоми кормандони телевизиони Сафина, яъне чи аз пеш аз ҳама танатон сеҳат, умратон дароз, ризқатон фароз, хонаҳакатон тинҷу осудаву обод бошад ва ана ҳамин гуна маҳсулотҳо бигузор дар хонаи ҳамаатон зиёд бошад. вақте ки тан солим аст, вақте ки шикам сер аст, тан солим аст, фикр мекунам ки ободии ватан аст, ободии ҳар хонавода аст. Тансиҳату хона обод бошед. Саломат бошед. Манам аз фурсат истифода мебарам барои тамоми бинандагони телевизиони Сафина, барои тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон таманнои онро дорам, ки ҳамеша дар омадомади соли нав аст, ҳамеша саломат бошанд, ҳамин хел хонаашон пур аз файзу пур аз баракат бошад, шодию хурсандӣ ҳамеша ҳукмрон бошад дар хонадони онҳо. Саломат бошед. Хайр, то барномаҳои оянда.